Ассалому алейкум. Хуш омадед ба канали Бонуи Пурҳунар. Ба канали мо обуна шавед. Ҳар чизе ки ёд гирифтан мехоҳед дар комментария нависед. Ман ҳатман барои шумо видео мекунам. ҳозир ман тарзи духтани ана ҳамин хели шапкачаи духтаронаро нишон медиҳам. ин шапкачаро бе мошина ҳам духта мешавад. духтанаш осон аст. одамоне ки дузанда нестанд онҳо ҳам метавонанд дузанд. ба мо дар кор аст материал. агар материал ба монанди резинка бошад хубтар аст. метр, қайчи, риштаву сӯзан. аввал андозаи гирди сар ва аз пешонӣ то пушти сари ҳамон одаме ки шапкачаро барояш медузем мегирем. андозаи сари духтарчаи ман гирдияш 51, аз пешонӣ то пушти сар 36 аст. материали буридагии ман 51 ба 42 аст. мо гирдии сарро ба ҳамон андоза мегирем ва аз пешонӣ то пушти сар 5 ё 6 сантиметр зиёдтарак мегирем. ҳамон 6 сантиметри зиёд гирифтагиамонро ба тарафи дарун қат мекунем ва бо ана ҳамин тарз медузем. вақте ки духта тамом кардем аз мобайн баробар қат карда болои ҳам мемонем. аз тарафи поён 16 сантиметр мемонем. ним давра мебурем. акнун лаби материалро ним сантиметр мемонему гирд медузем. дутарафа бо якдигар пайваст карда медузем. ана духтагии мо ба шапкача монанд шуд. барои махам кардани ҷои духтагӣ болояшро ба материали иловагӣ ба монанди гул, шапарак ё ҳар намуде ки дилатон мехоҳад медузед. ман ҳозир оддияшро медузам. материаламонро дуқабата карда онро ба андозаи 6 ва 11 мебурему ҳар ду тарафашро медузем. акнун онро чаппа карда тарафи дарунашро берун мекунем. онро дар пеши шапкача монда ба ана ҳамин тарз медузем.
барои хушрӯ шуданаш шумо метавонед ба ҳар гуна муҳраҳо, нигинакҳо оро диҳед. خیلی که دیدید در وقتی کوتاه با چیزی کم انا همین خیلی شبکچه خوش رو تیار کرده می شود. با کانال ما ابونه شدن رو فراموش نکنید. در پناه خدا باشید تا ویدیوی نو.